Алейкум, бародаро. Ина iPhone 7, ина ден iPhone 7 13 кадесем. Ина, бародаро, 30 хелиша мезани, 13 мешава. Ина iPhone 7 13 кесем. Ина нигоҳ кунем, бародаро. Шумо агар каданӣ шинед, на биёен, мақсад мекунем. iPhone 7 13 мекунем, бародаро, 30 сомона. Неш iPhone XR 13 кадагия. Нархи 1200 га. Нархи на iPhone XR 13 кадагия. Нархиш 3000 сомона, бародаро, нигоҳ кунед. Телефона харидан да, бародаро, фан нахрен. Нигоҳ кунед, ки бисёр давом мақсад фан мекунад. Нигоҳ кунед, харидан да, бародаро, фан нахрен. Бародарои ғариб, нигоҳ кунед. Телефоно iPhone 13 овардагим ина 1600 сомон, пачка пачка iPhone 13, ина 1600 сомон. Неш iPhone X 13 кад 12 кадага, иш 2900 сомон, бародаро. Неш XR дорем, XR 3200 сомон. Неш iPhone XR, XR иш 2500 сомон XR. Ин iPhone да ҳама да арзон магазин акай Супон iPhone дора, бародаро, марҳамат, тамошо кунед. Неш 1300 сомон, бародар, тамошо кун. Мақсад на, бародаро, любой модель ҳаста. Магазини акай Супон ҳама дикон да, бародаро, арзонай. Номерои мо 907 89 18 18, бародаро, занг бизанед. 907 89 18 18. Любой модель iPhone ҳаста, бародаро, марҳамат, 1600 сими, 1700 сими. Бародарои TikTok, дар YouTube телефон тиҷа, YouTube дар, бародаро, канал дорем. iPhone 8 Plus, 8 Plus ҳам дорем, ина нава. Бародарои TikTok, дар YouTube телефон тиҷа барфои тоҷикӣ бизанед. YouTube дар, бародаро, канал дорум, телефон тиҷа дар YouTube бизанед, бародаро, ина ҳамаи модели телефоно ҳаста. Магазини акай Супон ҳамаи дикон дар 500 сими, 600 сими, бародаро, арзон. Ина, марҳамат, тамошо кунед ина.